салому алайкум ҳаммеҳанони азиз. ман як муроҷиати фаврӣ дорам ба прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби оғои Юсуф Раҳмонов оиди қатли бародарзодам Алиризо Худоёров ки 12 июли соли ҷорӣ аз тарафи як гурӯҳ шахсон ҳамдиҳаамон ба қатл расонида шуд. инак 3 моҳ сипарӣ гардид. то ҳол 3 нафар аз қотилон дар озодӣ ҳастанд. имрӯз 27 октябри соли ҷорӣ падари Азимов Абдулло қотили асосӣ Ҳамидов Мансур аз дунё даргузашт ва баъди тахминан 1 ё 2 соат ҷанозааш аст. ҳамин саҳар модари пири ман, модари 65 солам аз хонаи ман баромада ба самти хонаи худаш ҳаракат мекард. вай яке аз ҳамин қотилони бародарзодам Алишери Насриддин дар роҳ истода дар назди масҷиди деҳа ҳамроҳи ҳамдиҳагомон ҳамонҷо чӣ тайёрӣ медиданд барои ҷаноза. модари ғамдидаи ман меояд, мебинад мардум бисёр меояд чӣ гап аст, меояд Мансур даргузаштааст. меояд ки бисёр нохуб шуд, худо раҳматш кунад. манам мефорид ки ӯ зинда мемонду марги писароша медид ки мисли ман месӯхт. дар ҳамин гап Алишери Насриддин ҳамон одаме ки дар қатл мустақиман кӯш аст хеста дар байни мардум 3-4 шата ба пушту шиками модари пири ман мезанад дар мобайни мардум ва дашномҳо ва ҳақоратҳои қабеҳ мекунад. инчунин болотар меояд ҷинояткори дуюм Синои Искандар аз боло сангсор мекунад. духтари ноболиғи ман ки синфи 7 мехонад бо санг дар пояш зада пояшро маъиб мекунад. мақсад аз пахши мустақим кардани ман фавран дар ин аст ки ин ҷинояткорҳо ино ҷиноят содир кардан, ҳамаи далелҳо ҳастанд, ҳамаи фарзияҳо ҳастанд. мо ба тафсилот пешниҳод кардем. сабаб дар чист ки инҳоро боздошт намекунанд ман намефаҳмам. бояд ки инҳо фавран дастгир шаванд. як бор ҷиноят кардан бо моддаи 237 қисми 3 буд, қисми 2 қайдӣ диданшон. соли 2018 ба ҷарима кардан озодшон карданд. хестан дуюмбора фарзанди 21 солаи моро куштанд. инак модари пир духтари ноболиғ маро латукуб карданд. ин чӣ гап аст? чӣ бедодгарӣ аст? ин чӣ хел қонуну қонуният аст? чаро пеши роҳи инҳо гирифта намешавад? чаро ҷинояткорон ҷавоб намегӯянд? ман хоҳиш ва талаб дорам фавран инҳо боздошт шаванд ва ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шаванд. наход ки як гурӯҳ авбош инҳо бо моддаи авбошӣ чандин бор суд шудагӣ ва аз суд гаштагӣ ва дела шудагиянд. паре рӯз модари пирмата ҳақорату дашномҳои қабеҳ кард, бурдан дар милитсия, мақомоти милитсия бурдан, сараш додан хай, гуфтем ҳеҷ гап не, бояд ки ба ақл шава бифаҳма. имрӯз модари пири мо қапидаи латукуб кардай. илтимос мекунам аз шумо моро ба ҷиноят кардан водор насозед ва боздошт кунед. инҳо дар назди қонун ҷавобгаранд барои куштор бо моддаи 104 қисми 2 ва барои авбошӣ бо моддаи 237 қисми 2 ва 3 ки якеаш ба санг ҳамла карда, дигари ба мушти шата. наход як кампири пир дар роҳ, як кампири ғамдида ки дарди дилашро гузард қапити вай латукуб кунӣ. ин ҷо ҷавонмардӣ аст? ин чӣ аст? ин чӣ хел қонуният аст ки як ҷинояткор дар озодӣ мегардад 3 моҳ, ягон кас ягон гапш намегӯяд. фикр кард ки тамом ба ҳамин қатӣ. сабаб дар чист ки онҳо боздошт намешаванд? ман ҳайрон мемонам. хай таға дора ё ки пул додагия, ман намефаҳмам. мустақиман гунаҳгор аст. ман ба наздикӣ омода карда истам аризаи нав ба унвони президент ва ба унвони раиси маҷлиси намояндагон ва ба унвони раиси маҷлиси миллӣ ва дигар ниҳодҳои қудратӣ, ба дигар вузаро ва вакило ба наздикӣ пахш мекунам. видео ҳаст ки чӣ гуна онҳо худи яке аз гумонбарони ҳодиса Кишваров Синоҷон нақл мекунад чӣ хел якҷоя маслиҳат кардан, чӣ хел заданду гирехтанду дар дасти ки чӣ буд, ҳамаш ҳастай. барои чӣ муфаттиш ҳама иттисом медиҳад, ино боздошт намекунад? ман илтимос ва хоҳиш мекунам ки моро водор насозед ки мо ба ҷиноят даст назанем. ин ки аст ки модари пири манро мехезад дар қади раҳ дар мобайни мардум латукуб мекунад. бозам илтимос ва хоҳиш мекунам фавран инҳо боздошт карда шаванд.
التماس جناب آقای یوسف رحمانوف شما دستور بدید به مقامات میلیسیا بس ریاست کارهای داخلی ناحیه ایرج تا اینها رو بازداشت نموده به جوابگری جنایی کشند. من گپ رو به درازا بکشم. میندارم از توجه هر یک و یک بینندگان خواهش و التماس میکنم که همین نوار من را بازنشر کنید تا اینکه فوراً به مقامات پروکراتوری گنرالی خصوصا به جناب آقای یوسف رحمانوف رسد و چاره ضروری بیاندیشند. اینها برادرزاده ما را کشتند، مادر ما را لط کردند. یک بدبختی کردن همین است که در پیش 20 نفر لط کرده یک کمپیر میرم اون که چی گپ شد کی زدش همینا همه خاموش میگه ایش کنه زده یاش او چه شما روی راست جنایت هم میپشونید. من حاضر نصیب باشد سفر دارم میرم تشخیص طبی میگذارم مادر و دختر ما و بعدا مستقیما و با کلی همشون نقل میکنم چی گذشت و چی شد و چی شده ایستاده است. بس بودگی به قانونیت و غیر قانونی عمل کردن بعضی منصبداران. بس هست ما عدالت میخواهیم. ما میخواهیم که کسی که جنایت میکنه در دوره قانون جواب بگوید. برای چی؟ که برای جنایت ناکرده به تهمت قطعی به تهمت همین نفری که امروز مرد و به تهمت همین نفری که امروز مادر من لطکوب کرد و به تهمت عمک همین نفری که دختر من به سنگ زده بردن مرا 5 سال از آزادی محروم کردن ولی اینها آدم کشتن و در آزادی میگردند. من عدالت میخواهم. من میخواهم که جنایتکاران بازداشت و به طور قانونی جواب بگیرند در دایره قانون وگرنه اگر به شرط اینها به جوابگری جنایی کشیده نشوند خدا داناست ممکن من انسان هستم. من میتونم که به یگان خطا راه دیم و یگان کاری کنم که غیر قانونی باشد. من بیزار خسته شدگیم همین جانم همین زندگیم همین قشلاقم از همین مردمم از همین خیلی قانون و قانونیتم نخواه که بگیرن روی راست در قلیرت مادر تلت کنند دادر تا بزنن بکشن ای تکنن بادا بیرن بگردن. التماس چاره قانونی بیاندیشید. خدا یار و یاور همه ما و شما باشد. من اینک خارج شدم.